Салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. Имрӯз мо дар бозори Корбон 8 дарвоза барои шумо меличовка барои занҳо, барои ороишоти занҳо саркардагӣ аями заколкаву чӣ мекунанд ира? Резинкаву, заколкаву, абадок, кашилок, мисол ҳамаи чизе ки барои занҳо муҳимай дар ҳамин ҷода ҳастай. Мо ҳамира ино сиёмка мекунем, барои шумо мепартоем ки шумо бибинен, ҳамин чизакора биен харидорӣ кунем. Ина марҳамат иҷода ҳастай ай 20 ай чанд сум сар мешавад чизотон? Ай 10 сум, ай 10 сум, ай 1 сум сар мешавад то хеле сум. Ина ҷода гӯшворай, ина нигоҳ кунед, гӯшворак, чала ва ҳамаи чиза шумо дар ҳамин ҷо метавонед ки биен дарёфт кунед. Баъд чизакои женский дора барои гарданбанд, на духтарак? Гарданбандо чанд я? Гарданбандоитуно гарданбандо чанд я? Дона бугу оптои 70 сум, 80 сум. Сиёҳ намешад. Бижутерия я? Ина чизое ки шумо дар инҷа мебинед, иё гӯшворо. Ина нигоҳ кунед, гӯшворошон чанд хазуре. 8 дарвоза бозори Корбон, тарафи пажарка меоен. Инҷа аптови ҷошай. Аптови ҷош гӯшворо тай чанд сума сар мешавад апа? Ай 10 сум сар мешавад. Ай ҷода хайна заколко, ва инҷода абадок. Ана иҷода сумпечонакае. Не сумпечонак не, и барои мӯи сара. Ана иҷода зреё ҳастанд. Зреё чанд е апа? Зреё чанд е нео? 15 сомон будастай. Ина иҷода заколка, иҷода баъд нехи хуб шуда. Иҷода ҷои аптовие. Хай донам шумо да метан ҷода. Не 10 сум чизи бида ки ҳастай. Баъд иҷа махсус барои занҳо ҳастай. Парик ҳастай. Намо одамое ки мисол мӯҳ доранд, ак барои тоқа барои занҳое ки мӯҳ надоранд, барои баён нест. мӯҳ доранд, лекин бо чикор мекунанд? Хеле мӯи дапалнителни мехоҳанд. Мисол мариявори ина. Дидед марияра? Ана мариявори бо мисол як ана ҷода бо мӯҳо ҳастанд барои духтарако дапалнителни мӯ метавонед ки ҳаминҷа биен харидорӣ кунед. Ина болода ҳастаи дидин? Анами мӯҳо дапалнителни мешава барои ҳусни занора якбора зиёд карданай. ҳуснушон якбора зиёдтар мешава. Айна ҳаминҷода шумо арзон ёфта метавонед. Барои чӣ маҷа сиёмка кардам ки баъд арзон метавонад шумо да гирифта дода. Ина ҷода гарданбандо ҳастай. Гарданбандо чанди апа? Инами гарданбандора бисёр суроғ мекунам мода. Анами гарданбандои болора 50 сомон дастан. Намисол касе ки мехоҳад заказ кунад, мо доставка мекунем. Неам гарданбанд чанд намудора, чандин намудор ҳастай. Бо инаи тарафша мега ки сиёмка кунем. И тарафшда ҳам хай гарданбанд ҳастай, иҷода муҳраҳо ҳастай. Ина мо барои чӣ партофтем ки шумо бибинед ки ҷои арзонаш дар куҷоай. Ҷои арзонаш дар ҳамин ҷоай. Ина ҳамаи чиз аст, ҳамаи чизе ки занакода дар кора ҳаст апа. Ина иҷашда бо чи ай? Муҳра барои ороишоти мӯҳе метавонед ки мотуна биена ҳаминҷода чизошона харидорӣ кунед. Ина иҷода муҳрачо ҳастад барои ороишоти мӯи бисёртар будааст. Ҳай ҷода нест кадоме ки сарша мебанда медава маш мекуна барои сарбандакая. Абадоки чӣ? Латтагиш будааст. Ай ҳама чи ҳамун зур. Ина марҳамат касе ки мехарам рост ба ҳаминҷа равиёя 8 дарвоза 3 дукони аптовиш то мумша метавонад ки бигира. Ина кашелакчои шумо мебинед. Ин махсус кашелакчои майдакай барои занҳо метавонед ки доларакотон иҷода бимонед. Хай занҳо мефаҳманд ки кадомша вибр кунанд духтарако. Ина махсус майдак написаки то ина кашасчени як кафак майда. Инҷа че хай сарбандако ҳаст. Инҷода чизошон ҳастай. Марама. Ина барои кӯдако ҳам ҳастай, детский ҳам ҳастай. Ана ё взросли. Касе ки каналда обуна нест, обуна шава. Касе ки обуна шудаги лайка мемона, подписаться мекуна. Чихеле савдогар ҳар бигаи роликои моро видео тамошо мекунад канали Libos TV.
анами чизоша моро реклама кардем, шумо биен амеро бихарин. Ин мина айнаи бозори Корвон 8 дарвоза тарафи Пажарка.